ин дастгоҳ вазифаи дохили батни модарро барои тифл иҷро мекунад. ҳангоме ки тифл норасида тавлид мешавад, то вазни муқаррариро соҳиб шудан ӯро ба ин дастгоҳ мегузоранд, чунки барои гирифтани нафаси озод ва хӯрдани шир тифлаки норасида иқтидори кофӣ надорад, зеро вай пеш аз муҳлат таваллуд шудааст. Масалан, манин кӯдаки мо бо вазни 2 килои 100 сабаби таваллуди ин кӯдак албатта фишорбаландии модар, яъне ташхиси преэкламсияи вазнин мегӯянд. Он вобаста ба ҳолати модар ин валодат индуксия, яъне ки бо дороворӣ таваллудкунонда шудааст, чунки дар ин ҷо якум ҳолати модар ба назар гирифта шудааст. Барои ҳамин ин кӯдак ҳоли дар назорати мо, чунки ҳоли қобилияти макидан, шира ҳазм кардан, қобилияти нигоҳ доштани ҳарорати бадан ин кӯдакон надоранд. Барои ҳамин масалан мани кӯдаки мо бо вазни 1500 грамм низ бемории модар таваллуд шудааст. Барои чӣ мо инро ба чунин як дастгоҳи алоҳида, дастгоҳи кувез инкубатор барои навзодон дар ҳамин ҷо мекунем бо параметрҳои махсус, ки он шароите ки даруни батни модар ҳай, онҳо бояд онро ҳоло дар ҳамон ҳолат бошанд. Ва инчунин манин кӯдаки мо низ бо вазни 1 килои 300 боз хурдтар, инҳо аллакай дар алоҳида мо мегӯем лонача, мана чихел ки мебинед дар лонача, яки ҳар як ин кӯдакон вобаста вазнашон шароити нигоҳубинӣ ҳар хеле доранд. Барои ҳамин ҳар як кӯдак дар дастгоҳи алоҳида мутобиқ ба ҳолатисон нигоҳ дошта мешавад. давоми 9 моҳи охир дар таваллудхонаи вилояти Суғд беш аз 600 кӯдаки норасида тавлид шудааст, ки вазни онҳо аз 500 грамм то 1.5 килограммро ташкил медиҳад. бештари онҳоро зери ин дастгоҳ мавриди табобат қарор доданд. аз ин шумора 103 нафари кӯдакони норасида, ки беш аз 500 граммро ташкил медоданд, фавтиданд. дар худи ҳамин мафҳуми норасид низ онҳо боз ваи классификатсияи худро доранд, яъне ки вобаста ба вазн. вазне ки то 1000 онҳоро вазни экстремали меноманд, яъне кӯдакони хеле ҳолаташон вазнин. ин кӯдакон аз 500 грамм то 1000 грамм, яъне дар ин ҷо асосан ҳолати кӯдак органҳои ба ҳаёт номутобиқ дар ин ҷо бисёртар вазбини ҳолат аз ҳисоби ҳамон. дуюм категория ин кӯдакон то вазни 1500 грамм. ин кӯдаконе мебошанд ки бо вазни хеле ками бадан. асосан ин ҳам аз ҳолати модарон ки ҳомиладорӣ ягон ориза дорад ё ки ягон бемориҳои экстрагениталӣ доранд, аз ҳамин гуна ҳомиладорӣ таваллуд мешаванд. ва категорияи сеюм кӯдакон то вазни 2500 грамм вазни ками бадан. яъне ин кӯдакон бисёртар фоизи зинда мондани ин кӯдакон албатта назар ба кӯдакони бо вазни экстремалӣ ва бо вазни хеле ками бадан бисёртар мебошад. бинобар вазнин будани саломатии зани ҳомила кӯдакони норасида пеш аз муҳлат тавлид мешаванд. онҳо дар батни модар аз 21 то 36 ҳафтаи набуданашон таваллуд мешаванд. ин таваллуд сунъӣ буда ба хотири беҳтар кардани саломатии модар ва пешгирӣ аз фавти зани ҳомила нигаронида мешавад. дар ин ҳолат духтурон пеш аз ҳама саломатии модарро ба назар мегиранд. дар таваллудхонаи мо дар як сол агар тақрибан 6000 таваллуд ба қайд гирифта шавад, аз онҳо то 1000 нафари онҳо, яъне ки 20% онҳо кӯдакони норасид мебошанд. аз сабаби он ки дар таваллудхонаи мо зини сеюм буда ҳамин вилоят он занҳои ҳомиладороне ки таваллуди кӯдаки вазнин мумкин шуданаш, ин ҳомиладорӣ дар таваллудхонаи мо таваллуд мекунанд. барои ҳамин фоизи кӯдакони норасид албатта дар мо зиёд мебошад. соли ҷорӣ низ дар ҳамин 9 маҳ зиёда аз 600 бештар аз 600 нафар норасид ба қайд гирифта шудааст, вобаста аз категории вазнашон, яъне ки аз вазни 500 грамм то вазни 2500 грамм дар ҳамин утоқҳои эҳё, утоқҳои муолиҷаи интенсивӣ онҳо қарор доранд. ҳоло дар ин ҷо кӯдаконе мебошанд ки ҳолатҳои вазнин доранд. ин зан 20 сола буда фарзанди нахустинашро норасида таваллуд намуд. вай кӯдакашро дар 7-моҳагии ҳомиладориаш санаи 3 ноябр таваллуд кард, ки вазни духтарчааш 1 килограммро ташкил медод. баъди табобати пай дар пай давоми 15 рӯз кӯдаки норасида вазн гирифт. ҳоло вазнаш 1 килои 300 грамм шудааст. вазнгирии кӯдак имконияти шир хӯрданро дар ӯ бедор кардааст.
кӯдаконе ки чихе ки мо гуфтем ин категория кӯдакон вазни экстремали бадан дохил мешаванд. Ин кӯдакон мо аз тарафи вазорати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан протоколҳои алоҳида клиникавӣ оиди нигоҳубинии ҳамин кӯдакон насб шудааст. Аз рӯи ҳамин протокол мо корбарӣ менамоем. Дар он ҷо чихе нигоҳубинии доруворӣ, чихе нигоҳубинии навзод, онҳоро дар алоҳидагӣ нишон дода шудааст. Аз рӯи ҳамин ҳам ин кӯдакон албатта ёрии доруворӣ металабанд. Барои ҳамин мо бо онҳо маҳлулҳои инфузионӣ, доруҳое ки аз рӯи таҳлилҳои лабораторӣ ба мо лозим мешаванд, бо онҳо муолиҷа мекунем. Ва вақте ки дар ҳамун дастгоҳҳое ки он кӯдакон хор рафта нигоҳ мекунем, он дастгоҳҳо мебошанд ки махсусан ҳамун ҳарорати кӯдакони норасидро нигоҳ медоранд. ҳарорат, намнокӣ, гирифтани оксиген, онҳо ҳамаш дар ҳамон дастгоҳ иҷро карда мешавад. ҳоло дар шӯъбаи эҳёи таваллудхонаи вилояти Суғд 22 кӯдаки норасида табобат мегирад. вазни онҳо гуногун буда зери назорати Духтурон қарор доранд. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.